даромад аз рӯи эҳтиёҷ мешавад. чақа ки дар ҳамон эҳтиёҷ бисёр шуд, ҳозир дар тобистон махсусан муҳандис бисёр эҳтиёҷ дорад, муҳандиси барқ, муҳандиси хӯрока. Сепкорони хеле чизои калон қатӣ кор мекунанд. Проектҳои калон қатӣ кор мекунанд, аммо метавонанд. Профессияи зур, аммо шути прокурор, аммо профессияи шишта ҷӯшонда меовад. Камбағал маъно то хидмат назанад, то як ғишта боло як ғишт накунад, то як идорада рафта сар пастка кор накунад, ҳеҷ кас шумош наметавонад. Прокурор, суд мисол ино ҳама ойлики муайян дорад. даромад аз куҷо дорад? Ё муаллим гирем, аз куҷо даромад дорад? Порахӯр бошад агар даромад дорад. Рӯзандагӣ, касби нағз, ҳама пойафзол таъмир кунӣ, аз ҳама бои нағз. Копейки мегирад, лекин даромадаш бисёр. замони тиҷорат ки аст, нафароне ки ба тиҷорат машғул ҳастанд, оно метавонанд ки фоидаи бештар ба даст биёранд. Маслан як дар ҳамон самти кори худшон як беҳбудӣ дошта бошанд. Яке аз касбҳои сердаромад дар соҳаи энергетика аст ки Тоҷикистон бисёр истифода мебарад. қувваи барқро чанд нервҳои барқӣ дорад, нервҳои барқи сохтесанозӣ. духтуро хеле касалхонаҳо мекунанд, пули зиёдатӣ мегиранд. ҳайратун меҳнаташ меарзад, агар одамои чӣ бошанд, агар устокорона муолиҷа кунанд. ҳуқуқшинос, баъд гаишников. хас соҳибкорӣ ин сердаромад аст, дигар бағар соҳибкорӣ ягон даромад нест ку дигар. ё меҳнати фикриам даромад мекунад, агар бошад ки одам аҳди кор барояд. ҳозир нисбати занҳои духтаро ин касби тӯзандагӣ. аз рӯи маълумотҳои оморӣ бигирем, аз ҳама маоши баландтарин соҳаи сохтмон мегирад. баъд соҳаи маъдану кӯкорӣ инорам зиёдтар мегирад ва аз ҳама баландтарин боз маоша кормандони соҳаи молия мегиранд. аз ҳама камтарин маош дар хоҷаи қишлоқ аст ҷангал ва дигар ки камтарин маошро мегиранд 130 сомони кам бештар аст ва инчунин маоши пасттарин дар соҳаи маориф ва тандурустӣ мушоҳида карда мешавад. касби духтурӣ бисёртар, бо он ки дар ҳама ҷо касалӣ ҳаст, дар ҳама ҷо касал мешаванд, барои ҳамин бисёртар касби духтурӣ. махсусан барои ман ҳамон касби сердаромад ҳисоб мекунам ки аз рӯи хоҳиш ва сабаби худам ҳам касбро дӯст дорам. одам ки касби худро дӯст дошт, барои ҳамон шахсият сердаромад ҳисоб мешавад.